дар солҳои 70-уми қарни гузашта 4 духтари як хонавода аз як деҳаи дурдасти фархор ҳамзамон дар 4 донишкадаву донишгоҳҳои шаҳри Душанбе донишҷӯ буданд. дуи онҳо хоҳарон Сабоҳат ва Муқаддаснабиеваҳо буданд. онҳоро модари муаллимаашон ба танҳоӣ парварда буд. албатта ин вобастагӣ дошт ба модари мо. уно инқадар саҳми уно дар бузург кардани мо инқадар зиёд буд ва ман аз замин то осмон миннатдор ҳастам ва хотирашона пос медорам ки чӣ гуна як зани қавие буданд. ба ёдам аст дар по мӯзаҳои вай мепӯшиданд, мардот мӯзаҳои корӣ мепӯшиданд, мебаромаданд. баъдан Сабоҳат ба театр омад ва то ҳоло 50 соли умрашро ин ҷо гузаронд. театр ба маънои аслиаш хонаи аввали ӯ шуд, чун ҳамсабақаш дар донишкадаи санъати Тоҷикистон Фаррух Қосимов акнун шавҳари ӯ буд ва додарарӯсаш Хуррам низ ҳамроҳи онҳо рӯи саҳнаи театри Лоҳутӣ нақшофарӣ мекарданд. ман гуфтан мехоҳам ки тақдиру тақдир, албатта тақдир моро ба ҳам овард ва театр моро با هم آشنا کرد. дар соли 1990 Фаррух Қосимов ҳамсари Сабоҳат театри Аҳорунро таъсис дод. Сабоҳат Қосимова дар саргаҳи ин театри таҷрибавӣ қарор дошт ва аз қаҳрамонҳои аслии саҳнаҳои ин театр буд. дар 50 соли ҳунармандӣ тақрибан дар 80 намоиши гуногун нақш бозида, дар ниме аз онҳо қаҳрамони асосӣ буд. тамоми Шекспира ва ёша ман дар нақшҳои асосӣ ҳастам. барои мисол мегӯям. дигар Сотим Улуғзода аломаят ҳам, дед Ваня Чехов, Гоголь Муфаттиш, ҳама ино главни ваяем асосӣ аст. ман ҳамаша электра, ишқи ман электра, тудаи риёкорон, дар як тудаи риёкорон ман 3 нақша бозӣ кардагиам. 3 нақши асосӣ. он вақт ин намоишҳое мо вай кардагӣ будем. номаш чи берун аз плани кории театр. Сабоҳат Қосимова нақшҳои иҷро кардаашро фарзандони худ медонад. зеро мегӯяд ҳунарманди асил нақшро таваллуд мекунад, дар вуҷуди худаш тарбият мекунад, баъдан дастрасӣ бинанда месозад. شما مثل دینامیکی عالی دارن، درونی خیلی پرقوت دارن، سخت دارن و این چیزا خیلی خوب استفاده میکنن. مهمش این است. داشتن دیگر رو استفاده کردن با چیز دیگر هم هست. شما خیلی خوب استفاده میکنن و من مثلا یادم هست اولی کار وقتی در یوسف وقتی نقش زلیخا اجرا میکردن چه مشکلی ها در پیش بود، چون همه ما مشکلی داشتیم، چون شکل نو بود، سبکی نو بود و استاد فرخ قاسم از همه ما طلب میکرد. ما خیلی عذاب کشیدیم. پس از مرگ شوهر در سال 2010 رهبری تئاتر تجربوی اهورون به دست Сабоҳат Қосимова افتاد. برای ادامه مکتب فرخ قاسیموف تجربه و هنری در طول سالها اندوخته Сабоҳат Қосимова کمک کرد. جوانان را در این تئاتر تربیت کرد و تئاتر را زنده نگاه داشت. رسالت هنری خود را Сабоҳат Қосимова بسیار برعلا اجرا کردند و حالا هم دارند اجرا میکنند. در تربیه نسل جوان، هنرپیشه‌های جوان اینقدر مهنت خوب کردند و این روز تئاتر اهورون یک تئاتر اهورون میگن و مردم حتما شعر کلاسیکی، تئاتر منظوم را میبینند که دوام دهنده همون استافیتی که فرخ قاسیموف شروع کردن، Сабоҳат بانو و اهل این تئاتر و فرزندشون فردوس خیلی خوب این استافیت را برده ایستادند.
ҳоло фарзанди Сабоҳат ва Фаррух Қосимов раҳбари театри таҷрибавӣ тамошобини ҷавон ба номи Муҳаммадҷон Қосимов аст. аммо амалан кӯмаку таҷрибаи Сабоҳат дар намоишномаҳои ин театр нақши муҳим дорад. نوایی به نوایی در آن بحرت که این آدم کفی اوست زمان بیش دارد آشنایی. ҳоло барои истиқбол аз ҷашни 70-солагии Сабоҳат Қосимова намоишномае омода карданд, ки ёде аз ҳунармандони маъруфи даргузаштаи тоҷик аст ва нақши асосӣ дар ин намоишномаро низ Сабоҳат Қосимова иҷро мекунад. ман истиқбол гирифтам ин интихобро, чун бароям ин чиз як ганҷ аст, як муҳимият дорад, чун дар рӯзи тавлуд вақте ки ту худро не балки дунёи ҳамон ҳунарро, дунёи ёди устодону ёди фарҳангро болотар аз худ мегузорӣ, гумон мекунам ин чиз бароям ганҷ аст. 30 сол барои иҷрои нақш ба Сабоҳат Қосимова асар гузоштааст. баъзан мушкилӣ мекашад, аммо чун саҳнаи театр барояш муқаддас аст, мехоҳад рӯи он ҳамеша Зулайхо бошад ва Юсуфи гумгаштааш абадан дар бараш. صحنه مقدس میلادم را بر من شاباش بگو، چون آمدنم بهر تو بود میلادم را بر من شاباش بگو. ای مادری لشکری عاشقان، ای مکانی